куртобхонаи Исмоил Тоҷик аксияи курутоб рафтиста буд, вале бо хоҳиши зиёде аз бародаро дӯстои наздике ки дар гирду баромон ҳастанд, бародарое ки ҳаме гуфтигӯ гапо клиентои пастаяне хоҳиш карданд ки Исмоил ҳами аксияи курутоба админит кунад, аҷош аксияи казанкабоба сарде. Морам ба ҳамин хотир тасмим гирифтем сухани гуфти ҳамун гапо клиентора нашканем, клиент всегда прав меганад. Ба ҳамин хотир аксияи казанкабоб сар додем аз рӯзи 19, яъне аз рӯзи якшанбе то рӯзи якшанбеи дигара. Як порс казанкабоб, ина менуи корхона монда, ина нигоҳ кунед, 430 рублай. Мо боша ҳамин казанкабоба 300 рубл мекунем. 300 рубл як ҳафта ва ним нон, як чойник чой дигарам дар дарини ҳамин 300 рубл дохил мешавад. А так хегра бинем як порс казанкабоб бе нон бе чой 430 рубл буд. Ҳамина мо 300 рубл дахамондем, ина 130 рубл ай нархи казанкабоб аксия кардем. Бо болои ин 20 рубл нон мешид, нимта нон 30 рубл, як чой 50 рубл дига ва 180 рубл дига гӯем скидка кардем дар ҳами як мехӯрдаги бачаҳо. Хулоса 300 рубл мети мебиёй казанкабоб, нон чоям мезани, мера қафои коруборот ҳумбас кара як ҳафта давом мекуна. Бародарои азиз, марҳамат кунем биёй адресои корхона дар охири видео мебро, рақамҳое ки дар рӯи экран ронаган, рақамҳои телефонои хидмат, ватсапҳои хидмат, хидм дар занготон ҷавоб метем. Если что ягонта дастройко бошен, ну мисол бисёрӣ бошен, заказ карданӣ бошен, бародаро занг занед дар ҳамин рақамҳои ватсап. Фақат мошини доставка надорам, пули Яндекса хитон метиҳан, иншааллоҳ айни ҷа гуфтигӯ гапо таълича мекунам, равонтон мекунам. Мезанем дам назада бо далши кор гуфтигӯ гапо ки ҳумбас мекунем, ҳумбас рафтем. Бародарои азиз, кадом нафарое ки ҷои мо омадагӣ нестанд, як бор дига хуб гӯш кунед, адресоро мефаҳмонамтонам. Ин инҷа метро Приморския, ина истарак бошад, ина метро Приморский, Санкт-Петербург метро Приморския, 3-ум линия. Ами метро Приморский, ами хеме броя прямо мебиёнед болоро нишон тем. Ина дидан ин мосати шишаге класса ё ин ми хатигим хеброс мегзарем хеме. Ин ҷада железноводский 68, ина магазин таздушкара мегзарем железноводский 68. Ин ми пани железноводский. Ҷой мо айдина. Халон. Курутобхона Исмоил Тоҷик. Пловхавсам аяк. Пловхавсам аяк бародари тоҷики хидмона Маъруфҷон бисёриётон медонен инҷарам. Гуфтигӯ гапо фарқ надора. Бародари хидмона тоҷики хидмона бародарои азиз, сами главни дастгириро фаромӯш накунед, лайк, поделиться, комментарий раётона бироем ба кадом бародарое ки мошин қатъи омаданин фаромӯш накунед. Инҷа парковкаш бепула, ин инҷа дидем ин мошинои истодагику, ин ҳама мошино гуфтигӯ гапо шаву рӯз да ҳами ҷанг. Парковкаш бепула, любое время биё мошинта да ин инҷа мон дроз зан ҳумбас кудодар, ҳумбас меброй шиками сер қуввати кор ҳаракат мекунӣ бо айқафои кору бо нигоҳ кунем бародаро. Аксия як ҳафта давом мекунад. Ай рӯзи якшанбе брат. Смотри, мы снимаем русские. Сегодня, что русские всегда уважают, ради уважают, всегда честно, всегда уважают. Мы всегда. Брат, не брат, смотри. Взял костер. Мы, типа, Америку, типа, топчем, а мы, вот наши братья, наши дела. Бародарои азиз, бахшиши зиба байни кинода реклама сар шуд. Ҳамин кинои ҳиндиски, ҳамин ҷои зану зан шаки яке реклама сар мешавад ку анам хеле шуд бародаро. Хулоса дидан ҷои моро ин ки мебиёед на курутобхона Исмоил дар ҷои инсонаки пардаи насе ҷаш пловхас. бисёри бародаро медонанд, хай барои намедонистагиҳои чиза нишон додам. Аллоҳ ёру мададгортон. Бародарои азиз, рақамҳо дар рӯи экран мебро. 24 соат занг занед, иншоаллоҳ алоқа дем. Бё як карам